салому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. имрӯз инстаграми роҳнамо ба 100 000 обуначӣ расид. ба ҳар яки шумо ман ташаккур мегӯям барои тамошои видео, барои лайк, комментария. ба ҳар яки шумо миннатдорам. дӯстон, мо бо бачаҳои команда тасмим гирифтем ки ба ин хотир як аксияи калон барои обуначиҳои канали роҳнамо пешкаш гардонем. аксияи мо чӣ хел аст? мо дар моҳи рамазон як аксия доштем. айфонҳои 13 XR дар корпуси 13 Pro, XR дар корпуси 14 Pro 24500 дар болояш як наушник падарка буд ки ин аксия тамом шуд. Инчунин хоҳишҳо то ҳол зиёд буданд. Дар бораи аксия мепурсам. Вақте ки инстаграми роҳнамо ба 100 000 обуначӣ расид, бо бачаҳо маслиҳат карда аксияи дигарро пешниҳод кардем ки ин аксия боз аксияи аз вай аксияи дида хубтар ва барои шумо хело выгодна. нигоҳ кунед. шумо айфони XR дар корпуси 13 ё ки 14 Pro фарқ надорад. Кадомашро мегиред? Нигоҳ кунед, чӣ хел телефони базеб телефонҳо. Дарунаш XR, корпусаш 14 Pro. Як телефонро мегиред, ҳоло нархаш 25 000 рубл месад пас аз аксия. дар болои ин 2900 рубл дига ҳамагӣ дар 27 900 рубл шумо метавонед ки як телефони андроиди дигар батареяш 5000, памяташ 32. ин телефон телефончи бениҳоят базеб, камераш ҳам хуб. нигоҳ кунед, чӣ хеле бед камераи базеб дорад. инчунин дар 27 900 рубл боз як наушники AirPods падарка, чихол барои iPhone, инчунин стекло. шумо ҳамаи ҳамин чизро метавонед ки дар 27 900 рубл гиред. касоне ки мехоҳанд ки ин чизҳоро алоҳида гиранд, акнун нархашро мегӯям. ин наушник 1900 рубл меистад. айфони XR дар корпуси 14 ё 13 25 000 рубл меистад. ин телефон бошад 5900 рубл меистад. дар якҷоягӣ 32 800 рубл мешавад. ҳаминро шумо дар 27 900 рубл метавонед ки харидорӣ кунед. инчунин доставкаш бепул дар дохили Москва ба тамоми стансияи метро, курьерҳо то стансияи метро бепул мебаранд. шумо агар дар дигар территорияи Россия қарор дошта бошед, метавонем ки тариқи почта бепул равон кунем. хулоса дар ин ҷо боз як аксияи хурди дигар дорем. Honor X8 нархаш 14500 рубл меистад. як наушники AirPods ва чихол стекло падарка. касоне ки телефонҳои арзонтар гирифтанд, памяташ 128. метавонед ки муроҷиат кунед. дӯстон, ин буд як аксияи калон барои подписчикои роҳнамо. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда. хайр.